Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракот. Бародарони азизу гироми қадр, ҳозир дар чорум этажи хонаи Аллоҳ қарор дорем. Бениҳоят мардум бисёр. хоб мана мардум тавофи хонаи худо кезда. хоб баъзе мардум хоб баъди намози аср шиштиянд, тиловат карда истанд, зикр карда истанд. хоб дар интизори шомем. хоб ва як чизоро гуфтанӣ ҳастам ки дар даҳаи ана сеюми моҳи шарифи рамазон қарор дорем, яъне ки даҳаи аз озодӣ аз оташи дузах. хоб домлоҳои ширин сухан чиқар амри маъруф мекунанд. манам кам ченин медонастагим, албатта сухан мекунам барои мухлисон. хоб шаби 21, шаби 23, шаби 25, шаби 27, шаби 29. хоб шаби қадр. дар ҳамин шабҳои қадра дар меоем. хоб шаби 1 21 сипарӣ кардем. имрӯз шаби 23 яъне шаби қадр. ва нишонаҳои шаби қадр яъне ки як салқинӣ, як оромӣ, як оромиш. мисол мегӯянд ки ҳамун рӯз ҳамун шаби қадр шояд ки дарёбӣ. ҳозир ҳамин ки салқинай, бодаҳо салқинай. хоб як оромишай, як михел дили мардум як гармай, ҳама ба тоату ибодатанд. ва мо ҳам иншааллоҳ ба амри худо дар ҳамиҷа шомо мехонем. хоб таробиҳа мекунем, таробиҳа мехонем. баъди таробиҳ бо қиёми лайла иншааллоҳ мехонем, иҷро мекунем. хоб иншааллоҳ то намози саҳара иншааллоҳ худо қувват мумтият то намози шаҳара ҳамҷа намози бомдодам мехонем, намози ишроқам мехонем иншааллоҳ ба амри худо қувват дар мумтият. баъд бо ба чӣ сафар мекунем ба гасинсамон, яъне ки гасинсаи ҳамин бобо. хоб ҳамин ҳарам ма ҳамин ба ноз ба карашма ба ҳамин мусфедиву ба ҳамин майда 15-20 минута дар ан ҳамиҷа мешавам. агар устосабем 20 минут дар ан ҳамиҷа дар ҳамин чорум этаж мешавам. чорум этажда ки инҷа беҳад одамо бисёрам. уҷада бисёр камтар мушкилай. одамои хеле ёшда албатта уҷа куба морам рафтем, уҷада ҳаҷ кардем, уҷа рафтем тавоф кардем, рафтем ҳаҷул асвада ҳадман бобош беӣ намештона ку ҳамаро кардем. не ки иҷада бо камтар бо аз чӣ талутуфи мардум тара истарай. барои ҳамин чӣ гуфтанӣ ҳастам ки шаби қадра дар биёем ва як ракат намозе ки дар ҳамиҷо мегузорем, домлоҳо медонанд чӣ қадар савобиш бисёрад. ва ҳаҷи умрае ки дар моҳи шарифи рамазон аз мадинаи мунаввара аз масҷиди зулҳалайфа эҳром мебандӣ ай миқдод. хоб мебиёй ҳаҷ мекунӣ, ҳаҷам мекунӣ ба охир мерасонӣ, мисли ки бо ҳамроҳи расули акрам салом ва салам дасти ба даст ҳаҷ карда бошӣ. барои ми бародаро шаби қадра дар биёем. боқӣ дар паноҳи аллоҳи меҳрубон бошед. зиндаву сарбаланду хонобод бошед. дар ҳаққи шумо дуогӯ ҳастам. шуморо дар шумо дуогӯ бошед. шуморо ба ҳамин муроду мақсаду орзу бирасонатон. аллоҳу акбар.